сафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. табобат бо дороҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо дар мавзӯи гирифтани гражданствои Федератсияи Россия суҳбат мекунем. қонуни нав шидагия тағйирот ва иловаҳо ворид кардагиянд барои осонтар ба даст овардани шаҳрвандии Федератсияи Россия аз ҷониби шаҳрвандони хориҷӣ. ба ҳамин хотир видеоро бо диққат хуб гӯш кунед то огаҳ бошед аз ҳама тағйиротҳои навш ва дигар дар ин мавзӯъ савол нашава. хоҳиш мекунам чизе ки ҳаст ман ҳамаша мефаҳмонам. тамошобинони азиз, ногуфта намона касое ки мехоҳанд проверка кунанд регистратсияшон дар база дани ҳаст ё ки не, ё касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки депорт чон кушода шидагӣ ҳаст ё ки не, дар рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед, проверка мекунанд ва проверка кардан платняй. бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст, вақтҳои охир дар ҳоле ки ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекарден на камтар аз 1 сол пас метонистанд ки шаҳрвандии Россияро дастрас кунанд. вале айни ҳол ҳама шаҳрвандои хориҷӣ, яъне тоҷик, узбек, қирғиз, қазоқ, турк, ҳама шаҳрвандои хориҷӣ метавонанд дар муддати 3 моҳ шаҳрвандии Федератсияи Россияро ба даст биёранд. барои ба даст овардани шаҳрвандии Федератсияи Россия, шахсиятҳое ки дар Россия қарор дорен ва забони русиро хуб медонен, фарҳанги Россияро хуб медонен, таърихи Россияро хуб медонен, шумо метавонед ки ҳуҷҷатотонро пешниҳод кунед ва дар муддати 3 моҳ шаҳрвандии Россияро ба даст биёред. касое ки ин чизоро намедонанд, аз худкардагӣ нестанд, мутаассифона ҳуҷҷатҳои шумо қабул карда намешавад. ба ҳамин хотир ба назар бигиред ҳамин ҷиҳата, ҳамин гуфтагиҳои мара ки аз уҳдаш биромада битонен дар имтиҳон ва ба худтон ки боварӣ дошта бошед, баъдан ҳуҷҷатҳои худтонро метавонед ки барои гирифтани шаҳрвандии Россия пешниҳод кунед. шаҳрвандони хориҷие ки дар Россия қарор доранд ва ягон ҷиноят содир кардагиянд, ӯ шахсиятҳо гирифта наметавонанд шаҳрвандии Россияро, чунки дар ҳамин мавзӯъ ҳам бисёре аз нафарҳо саволҳо пешниҳод мекунанд ки оё агар доғи судӣ дошта бошӣ, оё агар ҷиноят содир карда бошӣ, шаҳрванди Россия шида метавонӣ ё ки не. мутаассифона наметавонӣ. бародарони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо ба шумо пешниҳод кардем ва боз яке аз роҳҳои осонтар ба даст овардани шаҳрвандии Россия дар ҳамин видео қайд кунем ябора ки агар шахсиятҳое ки дар Россия мехонанд, донишгоҳи Россия мехонанд, ҳамин мебошад. касе ки донишгоҳҳои Россияро буд мекунад, бо тариқи автоматӣ метавонад ки шаҳрвандии Россияро бигирад. ё касое ки ЗАГС доранд, метавонанд ки ба основанияи ЗАГС шаҳрвандии Россияро бигиранд. ва аз ҳама роҳи осонтараш ҳозир ҳамин шидагие ки ба донистани фарҳанг, ба донистани забони русӣ, ба донистани таърихи Россия дар муддати 3 моҳ соҳиби шаҳрвандии Россия мешавед. ба ҳамин барномаи худмона ҷанбаст мекунем бародарони азиз ва хоҳиш мекунам савол имина дар ҳамин мавзӯъ натиҳед, чунки чизе буд ман ҳамаша дар ҳамин видео гуфта гузаштам. то барномаҳои дигар дар канали мо ҳатман обуна бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. аз ширкати шифоравғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар, ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷаи муроҷиат кунед. ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад.